ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шодем ки ба канали мо ташриф меоваред ва дастгирӣ кунед канали моро, подписатсия кунед, лайк монед, комментария нависед. Мо кӯшиш мекунем ки канали мо ҳам пеш равад ва ҳар як саволу ҳар як гапе ки шумо менависед ман кӯшиш мекунам ки ҷавобашонро диҳам. ва инҷо мехоҳам ки як салати хел вай сабук хурд тайёр кунам. ба мо дар кор мешавад 2 дона лаблабу, 3 дона картошка, 1 дона сабзӣ, 4 дона тухм ва 1 сметанаву горошкбоз, 2 дона сосискаи ҳалол. ман аз тиёрка гузаронда кам намак мекунаму сметана мекунаму анамихел қабат ба қабат. рости ба сметана хеле сабукхӯр аст барои шахсоне ки хароб шудан мехӯранд, барои шахсоне ки меъда касал ҳастанд, барои он шахсоне ки ҳал кардани майонез наметавонанд. мисол сметана истифода кунед, беҳад нағз аст ва шумо низ чунин салата тайёр кунед. рости хушхӯру ҳам ҳалкунияш беҳад осон. уксус дора ки намешавад мисол ҳал ва барои кислотаи желудка беҳад зарар дорад. амахел сметана майонез вай аз ҳамин сабаб ман сметана қатъ истифода мекунам. рости ин ягон салати падшуба ё ки вай нест. хел ин салате ки худам фикр кардагиам, барое ки пештар мо беҳад духтур бисёр мерафтам ва онҷа як вақт як духтур хеле вай дода буд ки хел салат карда ба сметана хӯред, нағз аст барои ҳамин желудкаву ҳам вай хеле тез ҳал мешавад, ҳам барои дигар мисол касалиҳо фоидаовар аст. лаблабу ҳама медонад ки чӣ қадр фоидааш бисёр. аз ҳамин сабаб ман тайёр кардам. шумо низ тайёр кунед, пушаймон намешавед.
мана тамошобинон, ман аллакай ҳамаша михел сметана карда, ҳамахел тайёр кардам. Мана болоша ман боз лаблабура аз тёрка гузарондам, мобайнаша фақат зарди тухма гузарондам ва анамихел тайёр шуд. Росте шумо низ тайёр кунед барои дастархонои ягон идатон, ягон дастархонои вай хела зебо метобад, хел чӣ хелгум приятни хушрӯ ҳам зеби дастархон дорад. Мана аллакай чанд қа истод, ман мехоҳам ки бинам чӣ хел шудагӣ инҷа маззааш чӣ хел аст. Мана рости анамихел хушрӯ бурида мегирем, амихел порсия қатиш гирифта мешавад, рости ранги торт шудагӣ ва бои бисёртар истад, аллакай боз чӣ хелгум бисёртар вай мешавад, татса мекунад ба ҳамдигар боз вай мешава. Анаку инҷа ман дегустировать мекунам чӣ хел шудагӣ маззааш. Тамошобинон беҳад бамазза аст. Шумо низ албатта тайёр кунед, пушаймон намешавед. Ана ҳамин хел рецепт қатъи тайёр кунед, беҳад осон хӯрданашам. Инҷа мо бо каме хомшӯрбо тайёр карда истодам барои бегонӣ. Рости ненаи каме гӯштом ҷӯшид, ман хеле хомшӯрбо мекунам, хафоша гирифта истодаму каме пиёз мендозам. Ай мо хонада фақат ману шавҳарам ҳастему, духтарчаам ки манам бисёр намехӯрам, духтарамам. Инам хеле камтарак мекунам, ман бисёр намекунам. Ҳамин 3-4 бурида гӯшт андозам, каме 1-2 дона пиёз мендозам, 1 дона нимта сабзӣ мендозам, 2 дона картошка мендозам. Хеле хомшӯрбои чӣ хелгум сабуки вай аст. Хӯроки сабук аст ва анамехел ба пиёз меандозам баъди каме ҷӯшидани ҳоқотамон ва баъдан инҷа мо каме бегонӣ биромадем берун баъд аз обед. Ҳамхел барф бисёр задааст, рости беҳад барфи чӣ хелгум барфе ки имхел бисёр якум бор ҳамин сол зимистона барфи бисёр ҳаминав. Духтари ман инҷа каме хост бозӣ кунад. Рости ма хеле азора кард, маам рости мондам ша и хонада зиқ меша. Иқам хел барф бозиам када наметонаму хай камгам меқапа ҳамихел. Рости ма кор мерам саҳариём, миём монда дига баъд берун намебурормша чанд рӯз. Тамошобинони азиз, канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк монед. Хайр то видеоҳои оянда.